Фарангиз. Номи шумо чӣ? Чанд сола шумо Дилафрӯз? Чӣ кор шуд ки нигоҳ кардем манба? Чи одам оҷун ай рехта ба чи чи бо даст ба кор додам, гуфта ки Дилафрӯзҷон хайр гуфтак чи ба мурдак ман инҷо овардан духтаршо нашидак, ҳамчи дига овардан духтар ранҷидак, дар бастан, дар мошин бор кардан бурданша. Куҷо бурданаш? Баринҷаш калаши бурдан кодина қидироз. Кӣ буридак? Отам худаш. Қачи кӣ бурдак халтая? Акитоир буд. Акитои кия? Акитоир ҳамсои мо. Ному ном бобои отам худаш бобои Маҳмудҷон ки мошин дорубад, мошин ном бор кардан, куфошта бурданша. Куҷо бурданаш нагуфтанд туда? Гуфтак мо духтур мебуриша. Фиреб кардан, баъд гирифтан қабристон бурдан, гур карданша. Ба тарафи бибитшон чӣ гуфтанд? Гуфтак ки бобот Муҳаммад омад, гап заншон гуфт. Чӣ гап заншон гуфтанд? Гуфтак ки ҳамин дидияту гап зан гуфт. Кӣ гуфт? Очам. Ба ота чӣ гуфтак? Отам ман кор нишон дод, гуфтак ки гап задӣ, туро нахал мекушам гуфт. Ба ту натарсидӣ? Тарсидам. Ба бибитонда чӣ хел гуфтӣ? Отат буда ки гуфтӣ пешонда? Отам не. Отам пешонда бошам гуфтум, мезанам бабаё рафта. Ҳозир ту дар куҷоӣ? Дар хонаи мамам, немчида. Отат метарсӣ агар биё? Ҳо. Очата ёд мекунӣ, а? Додар хоҳарча дорӣ бо? Ҳо, як додар дорум, майдай сирӯшия хеле шидай, безабак шидай инҷаш. Ғалтида? Додарам не. Рӯи майдака. Чанд сола додарат? Додарам ҳол 2 сола. Чӣ ном дорад? Фирӯз. Барои чӣ отат очата задак? Барои телефон ҷанг шудам. Барои ҳамон. Барои телефон ҷанг шудан? Телефон ай кӣ буд? Телефон ай отам буд ки амрӯзҳош ҳама рӯзҳо рӯзгор мезад, чи барои ҳамон ҷанг шудам. Мактаб мехонӣ? Не, ина сол мерам. Ота чӣ гуфтак очата? Гуфтак дар ту биги ки ҳол бо як корди дига меравад ва мегашт халбӯй накард. Ба кай бибитино рафтан? Бибитино ба кай хонатон рафтан? Чи ба бугаҳ рафтан. Бо рафтан қабристоно, ки мелисо рафтан, гуфтан қабристоноро ёфтан, ба отам гирехта ки ҷой. Хонам болои кӯҳо гирехта. Хонатон куҷо дар Дилафрӯзҷон? Чойхонаи очам инҷа. Чаро ин толоте хона чойхона. Чойхона куҷо да? Чойхонаи мон боло да. Кадом қишлоқ бо? Чи айкур усу. Очат чираз назад вақти вай кушта вай кардан заданда? Зада. Зада ба ай ноҷас про ҳамон чор карбонаш буд коча зада. Данши нухаи ҷуқи дошта. Чӣ ҷуқида данши? Ҷуқида, сақ сақ ҷуқида, дастои вай калона. Додарчат хоб буда онҷа? Додарча буда. Дар хонатон беғарз ай туи очати додарат қатъи отат дигар ягон кас набуд? Не. Ва баъде ки очата кишта ки омад хонатон якум? Ҳеҷ кас нархесте, моми бибируҷо моми намедида. Ҳол бо ма зан дидай ки аз рӯи ҳамсояи мо зан дидай вай хуб кард. Ва ҳеҷ кас ҷанг намекунад. Духтарай ва ҳоли мактубш бас кардия чи ҳоли шуно гирифтай. Унамо зан дидай ки гуфтай ки ҳоли бево бибирҷо меои кор мекунад. Ҳоли бо хони ман хони мами кинде я хони ҳамсояшон таҷрибаги дар ҳоли меои мепурсашона вай уҷо намедонда ку уҷо намедам. Уҷо мерам мегӯянд ки мо намедонем вай ҳоли ёвон бурдигиан гуфта. Аз куҷо ёвон? Аз ҷамоати обшорони деҳаи Тавоёбод. Чанд фарзанд дорад? Чор. Чанд сола аст? Ин калониш 3 сол мехонад. Худаш чанд сола? 27 сол. 90? 26 сола. 25 майи соли 1990 рӯзи соли таваллудаш. Шумо мактаби деҳа кор мекунед? Мактаби деҳа кор мекунем. Пеш аз мактаби деҳа дар худи ҳамон мактабҳои дохили ноҳия кор кардагем. Дар райфинедели ноҳия ревизор шуда кор кардаги ҳастем. Ҳозир вақтҳои охир дар мактаби рақами 25 таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳамчун омӯзгори фанни математика шуда кор мекунем. Ин кас маълумоти синфи 10 дорад. Ҳамсарамон, оиламон, оилаи деҳқон кор мекунем. Чанд фарзанд доред шумо? 7 нафар фарзанд дорем. 7 нафар фарзанд доред. Шумо гуфтед ки имрӯз шумо доғи фарзандатон ба идораи мо оварда, метавр? Албатта доғи фарзанд ба идораи шумо овард. Чӣ шуд бо фарзандатон? Фарзандамон қариб ки тахминан 9 сол аст ки оиладор аст. Соҳиби ном дорад? Дилороми Маҳмаддовуди Азимзода. Соҳиби 2 фарзанд шудан ягон хел. Соли чанд ба шавҳар додед ба ки? Дар куҷо зиндагӣ мекард? Ҳамон 2009 ба шавҳар додем ба Муҳаммадиев Муҳаммад Юсуф. Падараш бо ҳамроҳии язнаш Осиқолӣ омада ҳамчун як тӯй карда гусел карда будем. Бо гашт буромад рафт, нон печондум гирифт рафта, вой дай дарвоза бо гашт омад, ман ошноӣ кард, гуфт бочаҷон, ман мераму мумкин ки ҳамин гуфтак охирон дидори мо бошад. Ман гуфтам чор? Гуфт ки намедонам, дилам ҳам хел мегуфт ки мумкин ки мо дар қиёмат ҳамдигармон бигирем. Ба мо гаштам гуфтам и чӣ мега? И гашт гуфт ки хуб падар рав зиндагӣ ку гуфт. Чӯ гуфт? Гуфт ки мекушата, мехӯрата гуфт, чита шавҳарта бара зиндагита бибин. Ман гуфт ки майла шота мераму не ки агар чӣ гапешид, агар сарам кард зан ман кушма, ма дигар хонитон намедорам. Мерам ягон ҷода худам кор мекунам. Мо фикрмон ҳами 2 рӯз гавна задмона ҳамон бегшав 28-тонда бегоҳи и телефон кард, гуфт ки отаҷон гуфтан ма чӣ кардам? Картишкаҳомо чиндам, 8 линчи картишка чиндам. Дар теги падолам даровардам. Рафт кор мекунам, ягон рӯз то Рамазону рӯған, ягон рӯған пули кор кунам. Ба ин гуфт мо хумон роҳӣ мекунем, нара гудукҳои майдаро харида. Гуфт ки мерам. Барои Рамазони худам ягон чи биём бихӯрам беминам. Баъд гуфт ки хай майра барам. 8 линчи картишкаро чиндам. Бадвалда дароварда, хамир кадай, пухтай, гудакоро шуштай. Гаштарака қолиноро бурдай дар канал 3 километр поёнда шуштай, тоқ кадай, шав оварда андохт. Хонаро сус кадай монда. Ба ҳардуш ҷангу ҷанҷол мешан, мега ки занакҳои мо мега ҳисор бояд бирван мега. Варзоб бояд мега бирем як ҷоя вақтмон хахш кунем, чӣ кунем да бепул моро мебаранд, ай тарафи ҳамон мо бояд кор кунем. Ва мега ки намери. Ва мега ки мерам охи, хайм қитишон кор кардам. Ҳамин хелда баҳси тавозани шавҳар мешад.